айни замон ба пешвози ҷашнгирии 5500 солагии Саразми Бостон корҳои ободониву созандагӣ ва ковишҳои археологӣ дар ҳафриёти Саразм идома доранд. Пажӯҳишгарон аз ин ҳафриёт бозёфтҳои нави нодирро ба даст меоваранд. дар ин мавзеи таърихӣ магистрантҳои Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон ва донишҷӯёни Донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар ковишҳои археологӣ иштирок доранд. ҳангоми ҳафриёт бостоншиносон боз якчанд бозёфтҳои нодири аҳди биринҷиро ба даст оварданд, ки дар ин бора бостоншинос номзади илмҳои таърих Шарофиддин Қурбонов маълумот дод. мо ҳозир тайёрӣ ба ҷашн ҳафриёти рақами 12-ро ба тартиб дароварда истодем. қабатҳои давраҳои зисти ҳамин ҳафриётро муайян карда истодем. имрӯз мо қабатҳои аввалини ин ҳафриётро ки мебинем кушода истодем. дар вақти ҳафриёт аз болои қабати дуюми Саразм зарфҳое ёфтем, ки ин зарфҳо ба замони антиқа дуруст мебиёяд ва мо дар яке аз қабрҳое ки дар вақти гузариш кӯчманчиҳо дар ин ҷо ки ҳаракат мекарданд дар як ҷо қабр карданд ва аз ин қабр мо курушка яъне обгина дастадорро ёфтем, ки ин ба қарнҳои 2-1 пеш аз милод рост мебиёяд ва ин ҳамчун зарфҳои рӯзгор истифода мебурданд, ки аз гили сурх сохта шудааст, ки чунин зарфҳо дар Панҷакенти қадим низ ёфт мешавад, ки ин анъанаро устодони Панҷакенти қадим дар Панҷакент низ истифода бурданд ва порчае аз тири пайкони биринҷи сохташударо дарёфт кардем, ки маълум мешавад соҳиби ин қабр яъне яке аз ҷанговарҳо буд ё ки ҳамроҳи худ яроқи ҷангӣ дошт ва боқимондаи он дар ин қабр ёфт шуд. ин аз биринҷӣ сохта шудааст, як қисми пайкони камон. дар баробари гузарондани ҳафриёт дар Саразми Бостонӣ сохтмончиён дар ин ёдгории беназир корҳои ободониро пиёда гардонида саҳми худро дар намоии идона доштани он мегузоранд. ман Қурбони Собир яке аз сохтмончиҳои ҳамин Саразми Бостонӣ мебошам, ки дар ин ҷо кор карда истодем. ман ҳамчун бригад шуда дар ҳамин ҷо кор мекунам. тавре ки бинед корҳои сохтмонӣ бо ҷидду ҷаҳд давом дорад. мо аз ҷесика 5 сол 20 нафар кор карда истодем. тавре ки бинед дар вақти муайян карда шуда ҳама корҳои сохтмониро ба вақташ иҷро карда медиҳем. боиси ифтихор аст, ки як гӯшаи диёрамон Саразми Бостон ба феҳристи ЮНЕСКО дохил шудааст ва 12 сентябри соли 2020 бо иштироки олимону таърихшиносони дунё меҳмонони олиқадр ҷашни Саразми Бостон бо тантана таҷлил хоҳад гашт. гузориши Фирӯза Одилзода, Хаём Ҷӯраев аз пойгоҳи бостоншиносии Саразм.